вобаста ба соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ имрӯзҳо дар шаҳри Турсунзода чорабиниҳои гуногуни фарҳангӣ баргузор мегардад. дар робита ба ин дар назди чойхонаи ваҳдати шаҳр бо иштироки кормандони ташкилоти амонатию қарзии хурди Арванд озмуни шоми Турсунзода доир карда шуд. дар ин чорабинӣ тамоми кормандон фаъолона ширкат намуданд. бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардидааст. ба ин муносибат ташкилоти мо тасмим гирифтааст ки дар назди чойхонаи ваҳдати шаҳри Турсунзода як чорабинии фарҳангӣ баргузор намояд. дар ин чорабинӣ тамоми кормандони ташкилоти мо фаъолона иштирок намуда истодаанд. дар оянда ташкилоти мо ният дорад ки чунин чорабиниҳоро зиёдтар баргузор намояд. тоҷикистони биштосои мо дорои мероси ғании тарихиву фарҳангӣ ва арзишҳои бемонанди табиӣ буда барои ҷалби теъдоди зиёди сайёҳони хориҷӣ иқтидори воқеӣ дорад. гиёҳу чашмаҳои шифобахши шаҳри Турсунзода барои инкишофи соҳаи туризм метавонанд мусоидат кунанд. бахусус туризми экологӣ, пиёдагардии кӯҳӣ, шикор ва туризми фарҳангӣ дар ин ҷо бахшҳои ояндадор маҳсуб меёбанд. бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоид барои ҷалби сармоя, рушди соҳибкорӣ дар бахши сайёҳӣ ва беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ дар бахши туризм дар назди мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр шӯрои байниидоравӣ оид ба ҳамоҳангсозии фаъолият дар соҳаи туризм амал мекунад. аммо ҷалби бештари сайёҳони дохилию хориҷӣ, беҳтар намудани инфраструктураи туристӣ, таъсиси ширкатҳои сайёҳӣ ва зиёд намудани ҳиссаи сайёҳӣ дар даромади миллӣ вазифаи ҳар роҳбар, масъул ва сокини шаҳр шинохта шудааст. мақсад аз баргузор намудани чунин чорабиниҳои фарҳангӣ рушди соҳаи сайёҳӣ ва эҳёи ҳунарҳои мардумӣ мебошад ва ҳафтаи думаротиба аз ҷониби коркунон ташкилот ва идораҳо муассисаҳо доир карда мешавад. Agar o baba da goya, ki shabi digar biyo.